Берем бромади. Як парк равим гуфта бекои. Ҷа Фотимаҷон. Ёк чӣ мегӯяд камарока издароиши сурх караги. Да ча бутаки амоба. На. Чихе пеш хонамам хали дарахташ бисёр. Ягон ҷо наравим ман мешаду. Яки бо мо чӣ мегӯяд парк мерем. Гапам намезанад ақалан ягон чи. На як намуди парк омадем. Инҷа ба ҳама берун ба. Инҷа чӣ мегӯяд шаҳри сагпарвариам гӯӣ мешавад. Ҳаманам хе қади ба ҷои фарзандошон ки бозӣ кардан. Фақат кати саго бозӣ мекунанд. Ҳама фарқ кардагӣ бошад фақат инҷа ба сагҳо бисёр. Хеле ҳама сагбонӣ бегоҳ ки шавад. Ба ҷои ниберашона гиранд буроянд. Ино сагошона мегиранд. Мебуроянд мегарданам хали боваёям ка эҳтиёт мекунад яём кас ҷанг накунад. Хай зимистон бошад ҳама мебинанд ки либос мепӯшонад. Тамир хандида шахшидоз гапои ман ба. ҳам хали на. Онҷаям пур резанако ҳамаш хати сагои худшон гаштиям. Ҳамаш чӣ мегӯяд бабушкаҳо. Нам хали мо тоҷико бошем агар фақат қати фарзандо. Мо фарзандо бисёр ино якта фарзанд ё кам хали мекунанд дигарош бошад агар фақат корборшон дар фикри саг пишак махали хай мо давом метиям прогулкая ози айн парк меброем парки дигариш ба мерем бо нишон метиям насиб унҷа чӣ ҳаст. Инҷа дадам унҷа хай Тамерлан ин бошад потем ина бо як каси дигар қати сагча ҳам хали фотем. ина духтаро парки дигаре омадем. Инҷа бамбо хали ҳастай гули наргис мегӯянд. инҷа уткачаош бисёр будааст. А я думал, уток. Мау хали. Тамерлан қати дадош. Кафтарои тамошо кардус. Ина ин як оила чуту шуда. Се фарзанд. Инҷа ба фарзандашон кам фақат. Кабутаро. На чӣ хали калон. Мо байни об ва гулою дарахтҳо ҳаст. Об камар инҷа бам бисёр будааст некин. Ха дарахтош сирен ба монанд бои сирен мекунад. Неки гулашам хеле бисёр. Инҷа парк ва бисёр. Ҳам хали инҷа ба макиём вай чӣ мегӯяд моҳи қабдошанд. ҳам хали лес боин. Инҷа леса парк мегӯянд. Инҷа ба институташ ҳаст. Чӣ хеле ҳаст ки хали на чӣ хеле ҷои нағз.
девочка хочет песочек. Ну, мы же сегодня катали. جاهم اول شد فاطمه خان رمی کردم گفته جنگ قتیما نمی کلتکچه چینی کارو بارشان سانی تمیران جای وی گرفته 6 تا گرفت اینا این نمیخواد فاطمه 6 تا ها فاطمه که اینا تمیران جبه 6 تا گرفت نمیریم بچه زن اینجا همه آدم بودست نه اینجا هم وای چی باشد نمیدارم رسیدم لیسا پیلکا بودجا دادا او نه اینجا چی خیلی کلای خوش رو کردگی چی خیلی خوش رو کرده وای کرده فاسون کرده Технический университет будас. Ой, очомо гузаштам. Нам ха пешаша. Хевая кати махкам креги. Темирван. И Фатима Гүл. چون چخلم جای آرامه ناس همه میبیان کودکو چه خیلی خوش رو کرده خلوش فسان کرده